ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имза навор як чанал мошинои нав рӯй карданд ки бо нархи арзон мо қабул кардем ва пешкаштон мекардем. Дӯстони азиз, 15та мошинои фурӯшӣ ҳар гуна бо нархи арзон. Агар шумо чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марҳамат шумо метавонед ки сурат ва маълумотро дар рақамҳои нами экран буда 2020 рӯй кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имза навор чӣ маркаи мошин рӯй кардан, чӣ маркаи мошин мо қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Хоб дӯстони азиз, ҳастае Opel Ashka. Opel Ashka бо нархи арзон срочно. ҳастае мошинои гурзавои газ 53 самосвал бо нархи арзон. ҳастае прицепи фурӯшӣ, ҳастае Toyota Yaris, Toyota Belta. Хоб ҳастае мошинои Sanyang Musso, мошинои яъне ки барои кӯҳ буромадан. ҳастае Toyota Camry D бо нархи арзон, Opel Sedan бо нархи арзон, Mercedes-ои сечка, бимни ва сечкаи операсиё бо нархи арзон, Daewoo Nexi бо нархи арзон, Hyundai Starex бо нархи арзон, Hyundai Porter, Hyundai Sonata, Opel Vectra, Lada Priora ва дигар маркаи мошино ки бо нархи арзон ва курси имзо бошад 121 сомона 80 дирам. Навор асар мекунем, марамат рафтем. Opel Astra H ҳастае дӯстон ки бо нархи арзон ва срочно. Opel Astra H беҳтарин системи. Соли 26 2006 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензина, мотори 1.4 литри эканон дӯстони азиз, 1.4 хеле мотори нав ҳастае дӯстони азиз, 2006 ҳастае, мотори 1.4 нав ҳастае, яъне ки зуранд. Хоб коробкаш механика системи мошин баъдурон беҳтарин. Хоб мошина мегад вообще гап нест, мошин мегад ҳуҷҷатош мегад солона кадаги ҳастае, мошин мегад айқайд бироварда, мегад снята тайёра, фақат ки мақсад снята я номер мегирем, ҳай мегирем, мошин транзит. Хоб 4 та баллон пачка хадавои кадаги, мотор коробкада мегад гап нест, кузов мегад ягон ҷош кор надорад. Электропакет, кондиционер, баллон машинав, краскашам кор надорад. Мошини тайёр. Нархи мошина мегад 59 000 мегем, бо муомила ва савдои хуб мегад мекунем. Мошин қарор дорад дар шаҳри Панҷакин. Нархи мошини 59 000 сомон, муомила савдо дар назди капоти мошина. Ин ҳамин рақамҳои телсел ҳам кор мекунад, ҳам дар рақамҳошон WhatsApp доранд. шахсоне ки мехаред ягон савол дошта бошед оиди мошин, марамат занг занед. ва касоне ки мошинои фурӯш доранд, хона, замин, квартира, мо рекламада мегузорем дар YouTube, Instagram, TikTok ва Telegram. марамат сурат ва маълумотро дар рақами болобуда рӯй кунед. мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае дӯстон, гурзавои газ 53 самосвал срочно фурӯшӣ. дӯстони азиз, мошин газкатӣ, моторш мегад MTZ 82 ҳастае, механика ҳолаташ мегад находовай, баллонш мегад 90%. мошин хеле ки як даст гаштосай, мошин мегад ҳолати хуби техникида қарор дорад. мошина мегад аз пеш омода бинед, срочно фурӯшӣ. газ 53 самосвал, мошини боркаш мегирӣ, фақат кора сар мекунӣ, айни сезони ҳамин хел мошино. нархи мошина мегад 67 000 мегем, бо муомилаи хуба савдо мегад мекунем. мошина айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи айнӣ. нархи мошини 67 муомилаи савдо дорад. якумаш рақамҳои дастии TCL 27 кор мекунад. дуюмаш ба рақамҳои дастии ахираш 19, инаш WhatsApp дорад. баллон 90%, мошин ҳолати хуби техникӣ. шахсоне ки мехаред ай 67 муомилаи хуб мега дорад. марамат занг занед, савдотона қатъӣ соҳибшо кунед, фақат мега срочно тоқа сум ҳастае, не ки муомила дорад. марамат дигар маълумотро худтон бо гиред. мегзарем ба сеюм прицепи фурӯшӣ. дӯстони азиз, прицепи фурӯшӣ ҳастае ки дар мошинои майда, мошинои калон обшим универсал, дӯстони азиз, аниқтараш дар мошинои майда бо зури бадай. прицепи фурӯшӣ, яъне барои бор бурдан, барои бисёр чизо удобна. дӯстони азиз, ай Россия овардаги ҳастанд, вообще нави бада, ягон ҷош пӯсидаги сарапина, хеле мақсад бридагӣ хеле тақ намекунад, яъне ки зури бадай. солош 1998 мақсад зур ҳастае. прицепи фурӯшӣ бо нархи арзон. нархша мегад 11 500 мегем, бо муомила мегад мекунем. ин прицеп қарор дорад дар шаҳри Ҳисорда. 11 500 бо муомила дорад. якумаш рақамҳои мегафон дастии 02 кор мекунад. дуюмаш рақамҳои дастӣ ахираш 54 WhatsApp, дӯстони азиз, инаш WhatsApp ба номери Россия. шахсоне ки мехосенам хеле мақсад прицеп, яъне тилишка бигем, ё ки ягон барои бор кашидан, яъне ки аз қафои мошин, ина барои шумо нархи арзон ва мегад ай Москва овардагӣ. марамат дигар маълумотро гирем, бо навшо сумуш бо муомила савдо меша. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае дӯстон, Sanyang Musso ҳастае ки яъне ҷипам меган, мошини Sanyang Musso барои кӯҳбароӣ, барои одамҳои мақсад ки дар саҳрои мошино зури ба дакадоме ки дона. Sanyang Musso ҷип. соли 26 1994 ҳастае ки сӯзишвори дӯстони азиз дизел ҳастае, моторш 2.9 Musso ай.
мотор дурниҳи мусоб суда дизелай мошинча зури бадай мошин мега хелаки ядаст гашта бо бештар маълумотша занг занен пирсем. خب موتور میگه زوره دوستان از موتور میگه به کمبودی هسته حجتای ماشین میگه تا اخیر ینوری 2026 سال یعنی هسته ماشین میگه پوشیدگی وارد بریدگی میگه عموما نداره جای پوشیدگیش نیسته همین خیلی صاحبشون معلوماتش گفتم و بالونش میگه پاچکای ماشین خیلی کی یک دسته دوستان از بو همش خطون انیخ قدا گیرین چیزی که معلوماتی که صاحبش با ما رسوندم و شما رسونده بو خیموداش خطون پرسیم. нархи мошина мегӯяд 45000 мегӯяд бо савдо ва муомила мегӯяд мешавад ин мошин қарор дорад дар шаҳри панҷакент нархи мошин 45 аст савдо муомилаш дар назди капоти мошин рақамҳои TCL дастии 36 кор мекунад дастӣ ва дуюмаш рақамҳои расӣ ахираш 20 инаш дар WhatsApp дорам марҳамат дигар маълумот ва саволои дигар аз рақамҳои поёна марҳамат мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ панҷум мошини фурӯшӣ аз саи дӯстон ки Toyota Yaris ҳам фурӯшӣ ҳам алишӣ соли 2006-2011 сол ҳастае ки суифуреш бензини холияи мотор 1.5 литраи коробка автоматаи сайстани мошин бадрон беҳтаринае дӯстон аз ин мошина ба сумаки 74 кардаги ҳаста не ки 74 наметр меган не ки 79 меган камтар арзон мешавад ай 74 боло мешавад мошин американкаи 2011 ай ягон Camry боша Corolla боша ё ки ягон Opel боша болои суматер мешавад дӯстон фақат ки илтимос сечкар не фақат маркаҳои Toyota боша мегӯяд яъне болоше ки сумет ё ки шумо суметен ҳамин хеле вариант ҳам ҳастай мошин танировкааш 1 сола кардагӣ ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд 1 моҳи дигар ва танировкааш нав кардагӣ ҳаст дӯстони азиз утилизатсия кардагӣ ҳаст кондитсионер мегӯяд ях мепарта кор мекунад хоб 4 та балон мегӯяд пачка плюси запаска дамкарат кулуч ҳамин хеле чизо дорад коробкааш мегӯяд беҳтари коробкада гап нест мотор звере пас кор мекунад хоб монитор задни камера мултирул общим авагери сидени чухолакҳои фасон аккумулятори пачка краска ягон сарапина надорад ва дӯстони азиз главни чиз пӯшидагӣ варид умуман надорад мошин 5 литр расходай мошин як даст гаштаги дӯстони азиз дар шаҳри бухтарай нархи мошин 70000 сомон аст муомила дорад марҳамат занг занед мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ мошини фурӯшии навбатӣ ҳастай Toyota Camry 2 соли 2006-2009 сол ҳастае ки суифуреш газ бензине мотори 2.5 гуфта соҳибшон бо анихнен дӯстони азиз коробкаш автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мега созай ҳуҷҷатҳои мошин мега то моҳи феврали 2025 дӯстони азиз то моҳи феврали даст ҳуҷҷатош утилизатсия мегӯяд кардагӣ ҳастай хай бо дигар маълумотои аниқ ва пураша хитон аниқ када мегирем нархи мошина мега 77000 мегем бо арзон ва муомила мегӯяд мекунем ин мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе илтимос кардагӣ ҳаст ки фақат харидорои конкретна мега занг занед беҳуда мега нороҳат накунед нархи мошин 70000 сомон дар шаҳри душанбе рақамҳошон мегафон WhatsApp ҳам дорад марҳамат дигар маълумотро аз хитон гирен ва одамое ки ҳамхали мошинои фурӯшӣ дорен хона замин квартира ягон техника ягон компания ягон маҳсулот хоҳем ки реклама кардан дар рақамҳои боло буда WhatsApp 885 1220 WhatsApp мо Telegram дорад хона замин мошин телефон велик чизе ки боша мо реклама мекунем марҳамат соат маълумотро роӣ кунед дар WhatsApp мо мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастай дӯстон Hyundai Sonata соли 2006-2012 сол ҳастае ки суифуреш газ бензине мотори 2 литраи коробкаш автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дӯстон аз документҳои мошин мегӯяд бушдаги ҳастай маълумотои бештара мегӯяд тариқи телефон нархи мошина мега 65 та мегем бо арзон мегӯяд мекунем мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе нашод коробка мотор кузовноиша хитон ҳамаша рафта аз пеш бидем ки ба телефон аниқ кунед дӯстон аз инчунин ҳуҷҷатам надорад дӯстон ва коробка мотор ёшам муҳимае нархи мошин 65 та муомила доштае ягон савол дошта бошад ягон маълумоти иловагӣ рақамҳои поёмдаст рақамҳои соҳибшо илтимос не ки фақат харидоро мумкин ака мумкин фурӯхта боша мумкин нафурӯхта барои ки дар чанд ҷо уже мошина реклама намудага фақат срочно конкретно харидоро мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастай дӯстон Lada Priora соли 2006-2012 сол ҳастае ки суифуреш газ бензине мотори 6 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мегӯяд ҳуҷҷат утул мегӯяд ҳама чӣ мега дорад мошин мегӯяд ягон расход надорад конкретна мошинхар мега омада мега аз пеш бин мошин мегӯяд мотор коробка мегӯяд қадаво мега 100% нархи мошина мега 32000 мегем бо муомила ва савдо мегӯяд мекунем мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе Lada Priora
шахсоне ки мехарем марҳамат дигар маълумоти пурраша худтон занг занед. Дӯстони азиз, як лайк бепула занед, барои мо муҳим аст. чӣ маркаи мошине ки дар комуша нависем мо пешкаштон дар видео ина мекунем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, Opel Vectra A. соли 1693 аст ки сӯзишвориш газ бензине мотори 6 литра коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд газ бензин кор мекунад, мотораш мегӯяд соз бо хақиқатон ҳамаша аниқада гирин. нархи мошина мегӯяд 11000 мегӯем, бо савдо муомила мегӯяд мешавад. мошина ниҳоят қарор дорад дар ноҳияи Дангра 93 сол дӯстони азиз, Opel Vectra A 11000 сомон. фақат мегӯяд илтимос мегӯяд кам кардан харидоро ва мошин хай обши мегӯяд расход мекунем. короче яки 11000 сомон шуд уже расход мекунем. хай мо будо кадом ки дар ку бошед на занг занем. дӯстони азиз, касоне ки мисол дар навори мо мошини маъқуле ки наёфтем, маркаи мошини ки чизе ки дар кор аст нависем шумо, мо агар ёфтем пешкаштон мекунем, наёфтем хай видео оинда пешкаш мекунем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, Toyota Belta. соли 26/2007 сол аст ки сӯзишвориш газ бензине мотори 1 литра коробка автоматаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд 5-6 литр мегӯяд, расход дорад. мошин мегӯяд утилизатсия мегӯяд дорад, оне ки ҳуҷҷатош буд шудагиа. 4 баллон мегӯяд, нав кондитсионер мегӯяд дорад. дӯстони азиз, вариантҳои алишина мегӯяд мебинем. хай камбудиш ки ҳуҷҷат мекунӣ ва камбудиш мотори ягаш камтарак, дӯстони азиз, мақсад ки қийтарак аст, барое ки қувва намекунад, хай расходтона гирем. нархи мошина мегӯяд 63000 мегӯем, бо савдо муомила мегӯяд мекунем. мошини қарор дорад дар шаҳри Душанбе. хоб шахсоне ки мехарен конкретна рақамошо мондаги аст, марҳамат дигар маълумоти пурраша гирем. то қасу мехоҳем мега мақсад ки ягон варианти хубошо мега, не ки алиш мекунем, не ки ҳар чикати мақсад мошиное ки мисол айхтон мақсад чи аст, солош кӯна занг назанам. дӯстони азиз, фақат мошиное ки созтарак бошо мегӯяд маслиҳат мекунем. марҳамат дигар маълумоти худтон гирем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ аст дӯстон, ҳастай Hyundai Porter, мошини боркаш ва бо нархи арзон. дӯстони азиз, мошини боркаш соли 26/2003 сол аст дӯстон, ки ҳолаташ мегӯяд бениҳоят тозак аст, ягон кор надорад. мотор, коробка, ходовой мегӯяд соз ва 6 баллон мегӯяд пачка. хоб яксола ҳуҷҷат кардагӣ мегӯяд, нав карда, утула мегӯяд кардагӣ аст, пӯстагӣ умуман мегӯяд надорад. хоб дӯстони азиз, хай алиш мегӯяд намешавад, дигар боқимонда маълумотша худтон гирем. нархи мошина мегӯяд 59000 мегӯем, бо арзон ва маслиҳат мегӯяд мешавад. мошина ниҳоят қарор дорад дар ноҳияи Вахшда. ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ дар рақамҳои телефони поёмда занг занед. лайк занед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, Hyundai Starex. соли 1699 аст ки сӯзишвориш мегӯяд дизел. дӯстони азиз, Starex-и фурӯшӣ мегӯяд бо нархи арзон ва срочна. хоб 14 нафара дӯстони азиз мегӯяд, моторш мегӯяд 2 дӯстони азиз, срочна мегӯяд фурӯшӣ. хоб нархи мошина дӯстони азиз 32000 сомон гуфтаистанд, боз арзон мегӯяд мекунем. ин мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 32000 сомон, савдо муомила дорад. рақамҳои поёмда аст, рақамҳои 1614, рақамҳои соҳибшон. марҳамат шахсоне ки мехарен то қасу мехоҳем мега алиш намешавад ва муомила ва савдош мегӯяд дар назди кафоти мошин. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, ки Daewoo Nexi. соли 1696 сӯзишвориш газ бензин, мотори 6 литр, коробка механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархи мошин 8000 сомон аст, бо савдо муомила дорад. шахсоне ки дӯстони азиз мехарем маълумоти бештар аз рақамҳои поёмда гирем, то қасу мехоҳед мошина маълумотош кам аст. нархи мошин 80 шаҳри бухта. дӯстони азиз, хай яка бучад агар дигар маркаҳо мошин дорад, дӯстони азиз, ҳамаша ки мисол мақсад кадомто ки мехарем бо занг занед, ҳамаша аниқада аз рақамҳошон гирем. фақат солпол нархша монда, дигар маълумотша соҳибшон накунанд, срочна. мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ, Mercedes-Benz C-Class HK. соли 1696 сӯзишвориш газ бензин, мотори 1.8 литр, коробка механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳам газ бензин 1.8 коробка механика, мошин мегӯяд соза. нархи мошина мегӯяд 35000 мегӯем, бо арзон ва муомила мегӯяд мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. то қасу мехоҳед алиш намешавад. дӯстони азиз, шахсоне ки мехарем маълумоти мошини хай кам аст, рақамҳошон мондагӣ, марҳамат як тамос гирем. мегзарем ба 15 мошини фурӯшӣ, Opel Astra F аст ки дар кузифи седан. дӯстони азиз, соли мошина мадорам 93 ки 90 96 мегӯяд кардагӣ аст, 96 97 мегӯяд кардагӣ аст. мошина солош не ки кӯнатар аст. хоб сӯзишвориш газ бензин, мотори 6 литр, коробка механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад.
мошин мегӯяд снятия мегӯяд тайёр, яъне ки нарушка мегӯяд дӯстони азиз 100%. خب نرخ ماشین میگه 20 تا میگیم و سعودو میگه میکنه ماشین قرار دارد در شهر دوشنبه ماشین میگه 96 کداگی هستیم. خب خیلی معلومات ماشین که واسه شخصانی که میخرین زنگ زنین و آدمایی که هم خیلی ماشین فروشی دارین خونه زمین کوارتر خونه که رکلام کرده رقم واسه روی کنین این بود اول بزنیم تو ویدیو